салом дӯстони азизам, худо насиб кунад камтари дигар вақт монд барои пухта расидани меваҳо ва ҳозир айёми ана ҳамин себчӯҳоро бо намак хӯрдан аст. пешакӣ хоҳиш мекунам ки занҳои ҳомиладор тамошо накунед, барое ки баъд ба ман смайликҳои гирья равон мекунед, айби ман нест. барои ҳамин хоҳиш тамошо накунед. ва себчӯҳо қариб пухта расидан, ҳозир вақти бо намак хӯрданашон ҳаст. дигар чизҳоам қариби пухта расидан ҳаст. гелоси пешпазак аллакай пухта аст, ин дарахт хурдтар аст. як қисмашро чиндем, як қисмашро зохо хӯрдаам. ва инҷо хурмо ҳаст, як қисми хурморо зимистон сармо зад. олуҳоам пухтан, инро олуи туркӣ мегӯянд ё олуи арабӣ мегӯянд, намедонам, вале бисёр ҳам дарахташ зебо аст, ҳам мевааш аҷоиб аст, ки олуаш мисли миёни гилосу миёни олу ҳаст, то як ширини бомаза аст. ва дар зери ҳамин дарахтҳо аз ҳама ҷойи намедонам, барои худи ман орому роҳат ва фикрам аз ин беҳтар намешавад. сабзаи сабз ва дарахтони сабз, ҳаво форам. хуб дӯстони азизам, ба шумо ҳам рӯзи неку бобарор таманно мекунам. то дидор дӯстонам.